парчами давлатии кишвари мо рамзи истиқлолу озодӣ ва иттиҳоду ифтихор мебошад. Ин рамзи давлатии шаҳрвандону ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талош ба хотири ҳаёти арзанда сафарбар менамояд. дар таҷлили рӯзи парчами давлатӣ кормандони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе ҳамраҳии худро ҷиҳати эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ бо насби парчам дар нақлиёти истифодаи умум ифода намуданд. соат ба вақти Душанбе расу 5 аст ва мо дар назди корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус қарор дорем ва айни замон троллейбусҳо ба хатсайрҳо баромада истоданд зери парчами Тоҷикистон. ҳар дастоварде ки то имрӯз доштем зери парчами Тоҷикистон буд. ворид шудани троллейбусҳо, истеҳсоли автобусҳо дар Душанбе, ҳамаи ин дастовардҳо зери парчами Тоҷикистон буданд. баромади нақлиёти истифодаи умум ба хатсайрҳо дар таҷлили рӯзи парчами давлатӣ нисбат ба рӯзҳои қаблӣ тафовут дошт. ронандагон эҳтироми худ ба муқаддасоти миллиро бо насби парчам дар пешонаи автобус ва троллейбусҳо баён карданд. ронандагони нақлиёти истифодаи умум қабл аз оғози фаъолияти мусофирбарӣ дар корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ автобус ва троллейбусҳоро бо парчамҳо оро доданд. парчамҳои миллӣ дар оинаҳо, пешона ва қисмати пеши нақлиёти ҷамъиятӣ парафшон буданду нурафшонӣ карданд. мушоҳида кардем ки шумораи зиёди автобус ва троллейбусҳо аз корхонаҳои коммуналии воҳиди давлатии троллейбус, автобус 1, автобус 2 ва автобус 3 барои хизматрасонӣ ба мусофирон бо парчамҳо ба роҳ баромаданд. дар ин рӯз ҳамзамон микроавтобусҳои ҷамъиятҳои нақлиётӣ низ бо парчамҳо оро дода шуд. кормандони соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе дар ҳама ҷашнҳои миллӣ бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ пайи хизмат ҳастанд. соҳаи нақлиёти пойтахт дар чанд соли охир бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушд кард. корхонаҳои коммуналии нақлиёти шаҳри Душанбе зери ҷилваи парчами давлатӣ пур аз автобус ва троллейбусҳои наву муосир шуд. бо парафшонӣ ва нурафкании парчами миллӣ ба беназиртарин дастовардҳо дар соҳаи нақлиёт ноил гардидем. имрӯз ҳар нафари мо ҳангоми равои худ дар пойтахт аз хизматрасонии навтарин нақлиёти истифодаи умум истифода мебарем ки шарофат ва саодати истиқлол ва муқаддасоти миллӣ мебошад. 24 ноябр рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола ҳамчун рӯзи ид бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил мегардад. ҳар нафар бо ҳар нав ин рӯзи муқаддасро таҷлил мекунад. яке парчам ба даст мегирад, дигаре дирафши ковёниро аз тирезаи хонааш овезон ва сеюмӣ ливоро дар мошинаш насб мекунад. мақсад аз таҷлили санаи мазкур эҳтиром ба ин рамзи давлатӣ бедор намудани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ мебошад. дар корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётии мусофирбари пойтахт имрӯз фазои идона аст ва мо кормандони соҳаи нақлиёт ҳар як ҷашни маросиме ки вобаста ба ҷашнҳои миллӣ ки аст дар сатҳи олӣ таҷлил мекунем. ҳадаф аз насб намудани парчамҳо дар ҳар як воситаи нақлиёт ин ифтихор намудан аз ҳувияти миллӣ, аз ватандӯстӣ ва умуман дӯст доштани ватани азизамон аст. парчам дар фаъолияти давлатдорӣ аз он ҷумла дар гузарондани чорабиниҳои расмию ғайрирасмии давлатӣ, фарҳангӣ, варзишӣ, ҳамчунин дар муносибатҳои байналмилалӣ ва дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як фарди ҷомеа мавқеи муҳимро иҷро менамояд. парчами давлатии Тоҷикистони соҳибистиқлол 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. ин парчам бо таваҷҷӯҳ ва дар заминаи парчамҳои қадими миллӣ аз ҷумла дирафши ковёнӣ омода шуда матои розкунҷаест ки аз се хати рангаи уфуқӣ иборат аст. имрӯз парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чун рамзи ин кишвари соҳибистиқлол дар Тоҷикистон ва дигар ақсои олам парафшонӣ мекунад ва ба оламиён аз мавҷудияти давлати тоза истиқлоле бо номи ҷумҳурии Тоҷикистон мужда медиҳад. тавре пешвои миллат изҳор доштаанд, пост доштан ва ҳимоя намудани парчами миллӣ бо ҳифзи ватан, падару модар, аҳли хонавода ва суннатҳои халқи азиз тавъам аст. аз ин рӯ парчами давлатӣ мояи ифтихори ҳар сокини Тоҷикистон буда, эҳтиром ва гиромӣ доштани он қарзи шаҳрвандии мо мебошад.